Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ростӣ дар ҳамаи видео дар бораи ҳавопаймо комментариҳо дар ҷавоб метем дигараш. Дар масъалаи ба автобус ай Россия ба Тоҷикистон рафтан ё ки ай Тоҷикистон ба автобус омадан маълумот додагӣ нестем ва дар ин видео мехостем ки дар ҳамин масъала суҳбат кунем. пеш ай дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кардан номерҳоро мемонум и бигем ки нафарҳое ки ба автобус рафтанӣ мешаванд ё ки омаданӣ мешаванд. сахранид кунен, мақсад як рӯз не як рӯз дар кор мешава, агар айни замонам ки дар кор набоша. Ва дар ин тараф номерҳои хидма мемонум ки барои билети ҳавопаймо метавонед телефон кунед. хоб мерасонем. Айни замон ай Россия рафтан бигем ҳавопаймо худаш арзон ай ки ба Душанбе, Кулоб, Хуҷанд, Бохтар выгодни самолёт кати бигирен мешава. Вале ай Тоҷикистон омадан агар худмона телефон карда пурсида бошен ё ки кадом авиакассаера телефон карда пурсида бошен, мисол нархҳо 20, 25, 30 то 33 ҳазор рублай нархош ва и бародар бигем ки 1500 сомонда мебиёра ки нақша бинем ки ҳастанд нафарҳое ки возможност надоранд мақсад ҳавопаймо хати билет бигиранд барои ҳамун нафарҳо ай. ва дар як ҳафта 2 рӯзда рейс доранд. ай Душанбе, Кулоб, Бохтар, Регар рӯзи душанбеву панҷшанбе ва ай Хуҷанд боша сешанбеву чоршанбе ва то ҷое ки мо пурсидем 4 рӯзда меояд. гуфтанд ҳаст мешава ҳолатҳое ки 3 рӯз 3.5 рӯзда меояву вале 4 рӯз бугу, барое ки дар раҳ ягон кафеда зиёд мешинанд ё ки ягон проблемаҳо мешава, мақсад техникай хубтараш бигем 4 рӯзда Москва метро Котелники мебиёя. метавонед ки телефон кунен, пурсен ва сахранид кунен номерҳошона. ҳолатҳое мешава ки аи тараф бебинем ки дар як сол 4 бор 5 бор нархҳо аи тараф қимат меша, аю тараф арзон, ё аю тараф арзон, аю тараф қимат. дар вақти қимат будан ки як моҳ ё 2 моҳ пеш билетҳо чӣ қадр ки мегуфтем 25-30 ҳазор рубл буда эси рафтан, 9000 рубл буда автобус кати. ва мақсад ягон саволҳое ки шумо мепурсен дар ҳамин масъалаи автобус нагуфта бошем, метавонед ки худтон телефон куне пурсен, иншааллоҳ ки ҷавоб метиҳанд. ҳамин маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ. худтон эҳтиёт кунен. боше, ай ҳамат миннатдорам.